این با فکرم از دوران نوراسی یا کودکی شما با طور میگذانی مشغول هستید همینطور دوستم خلال نرسونو حساب کن شد از 96 حساب کن 96 97 97 98 98 99 صدوم شوین چی خوشو میزنم من حضور دیدی یک تا دیگر روی خاطر شما من 101 آنا شما دیدی رکوردی برنامه ورزشی قویتان رو دادید این چی هاچ بسیار عالی نه حضور اما تشکر انا این گپی دیگر سلام علیکم این گپی دیگر ҳунарманди театру кино коргардон ва сценариянавис умедҷони султонзод 11 майи соли 1982 дар шаҳри ҳисор дар оилаи ҳунарманд султонмурод бобомуродзода таваллуд шудааст. соли 2003 шуъбаи актёрии факултети театри бадеии донишкадаи фарҳанг ва санъати ҷумҳурии тоҷикистон ба номи мирзо турсунзодаро хатм кардааст. аз соли 2003 то соли 2008 дар театри давлатии академияи драмавӣ ба номи абулқосим ловутӣ фаъолият намудааст. аз соли 2009 то соли 2010 коргардони идораи симои шабакаи якум ва соли 2012 саркоргардони телевизиони сафина. аз соли 2015 то соли 2022 актёри театри давлатии академияи драмавии абулқосим ловутӣ. аз моҳи марти соли 2023 коргардони муассисаи давлатии телевизиони душанбе мебошад. нақшҳо дар театр: хомак аз намоиши бешаи макр, муборакхон аз намоиши фарёди ишқ, нуров аз намоиши афсонаҳои мӯйсафед, найсонӣ аз намоиши фирдавсӣ, сардор аз намоиши қиссаи ғамгину рангин, шоҳ пётри якум аз намоиши кавсан, шоҳи арманӣ аз намоиши пайкари миллат ва якчанд нақшҳои хурду миёнаро бозидааст. дар филмҳо низ нақшҳои зиёд офаридааст. шумо дед ба барномаи ворзиши қавитан. салом бинандагони арҷманд. чун анъана мо дар толори варзишӣ қарор дорем ва боз ҳам барои тақвият бахшидани нерӯ ва малакаи варзишӣ ҳунарманди театр ва кино, сценариянавис, коргардон, ҳамзамону айни замон корманди муассисаи давлатии телевизиони душанбе умедҷони султонзод даъват намудем. ташаккури чемпион оид ба хӯрдан. сипос ташаккури зиёд. ташаккур барои ташрифатон ки таклифи моро пазируфтед ва дар шоу барномаи ворзиши қавитани мо ширкат мекунед. Ташаккур ки даъват кардем. Мо месанҷем имрӯз. албатта яъне қувва малакаи варзиширо нишон додед. алакай 101 то ҳеҷ кас назада буд дар барномаи ворзиши қавитан. ҳеҷ кас нафаҳмад. ҳеҷ кас саломат бошед. ман фикр мекунам ҷараёни барномаи ворзиши қавитан бисёр ҷолиб ва хотирмон хоҳад буд, чун дар паҳлӯи мо ҳунарманд бештар нафаре ки дар жанри ҳам варзишӣ ва ҳам мазҳака маъруфият доранд дар назди мо қарор доранд ва итминони комил дорем ки барномаи мо бисёр ҷолиб мегузарад. пеш аз иҷрои тамринҳо аввал баданро гарм мекунем ва баъдан тамринҳои дар пеш гузоштаи барномаи шоу барномаи ворзиши қавитанро иҷро мекунем. ҳамроҳи мо бошед, шабакаи моро тарк накунед. аввал роҳ мегардем камтара. бале, аввал каме роҳ мегардем. як нафаре гуфтааст ки ҳоло оне ки ҷавон ҳастӣ қувват дорӣ дав. бале дав вақташ мебояд ки ба ту табибо тавсия медиҳанд ки ту дав, лекин вақт ту давида наметавонӣ. он вақт наметавонӣ. саломат бошед. ҳамун вақте ки ту қувват дорӣ имконият дорӣ дав. не дуруст аст. дар ҳақиқат барои медавӣ. медавӣ. яъне шумо гуфтед ки ман ҳар субҳ медавам. дар куҷо медавед шумо? дар болои ҷойгар. дар болои дар гири ҷойгар. саломат бошед. лекин не як узр як ҳеҷ гап нест. рӯзое буд ки ман дар ҳақиқат медавидам дар боғи миллӣ. бале дар боғи ирам. бале субҳи барвақт онҷо мерафтам нафарои чеҳраҳои шинохта ҳатто ҳар рӯз. бале ҳар субҳ аз соати 5 саҳар мерафтам онҷо, чун ҳавои тоза аст.
фикр мекунам ба фикрам шумо онҷо барои ягон навор ягон сабт ягон фил ба фикрам омода шудед ҳар суд мехесед ёки барои саломатӣ бале ҳунарманд бояд ҳама вақт омода бошад лекин аслан барои саломатӣ буд ва барои саломатӣ аст агар бузурге гуфтааст ки варзиш инсонро нерӯманд ва ба зиндагӣ дилгарм месозад. Албатта. Ба ин ақида розиед шумо? Албатта. Вақте ки ман як ростига баъд 2-3 сол пеш ман давом як чанд солам ба толор меомадам машқ мекардам. Медонед як лаззаташ чи аст? Вақте ки инҷо медави машқ мекунӣ, ту арақ мекунӣ, монда мешавӣ. Бале. Баъд вақте ки меравӣ таги об, таги душ, оби хунук ё гарм? Агар ҳаво гарм бошад оби хунук, ҳаво хунук бошад оби гарм. Оби гарм. Баъд вақте ки дар таги душ меистӣ, баъд ман фақат як ҷумла доштам. Як ҷумла доштам, фақат мегуфтам: "О, ман хушбахттарин инсони рӯи дунёям." Яъне ки як чӣ дошт? Яъне ососа мебудидам ки войста шумо сурата тестар ки намешавад, а? Мешавад. Дар ин бинагори азиз ҷудовар мешавам. Дар нашри навбатии барнома акнун қаҳрамони барнома ҳаман пешниҳод мекунад ки Абдураббӣ сурат тестар медавед. Ман туя бисёр машқиёт зиёд метавам. Ту ҳамроҳи ман бош дӯстам. Қабул, мо ҳамроҳи шумо акнун каме медавем. Тарзи нафаскашӣ, тарзи давидани шумо, ҳаракатҳои масалан мавзӯи варзиши шумо. Давидан бо як табассум, бо як чеҳраи кушод, бо як фикрҳои ҷолиб давидан дар кор. Аммо ҳамаш бо агар ихе оина бошад, кам-кам ихе мои сара соз карда давиям. бинандони азиз, ин тамрини якуми барномаи варзиши қавитон аст. омода ҳастед? Омода. Хуб, ин таҷҳизоте ки шумо мебинед барои мушакҳои қафаси сина аст. мо ҳамзамон ин тамрин ва як тамрин дигар барои мушаки пресс, шкам ба шумо пешниҳод мекунем. омода ҳастед? Як бор нишон диҳед канем бинам. ха инашро медонед. Масалан, то 10 маротиба иҷро мекунед ва баъдан аҷиб ва пуста ина пур кардан дар кор. шумо хоҳед агар мо илова мекунем, масалан барои шумо 2.5 кило ё 5 кило монеа намешавад. Хай ҳозир мебинем кани вай 2.5 килоаш чанд. Не дӯстам ту чӣ хел? моро ба чашми камаби як калонтараш ҳамон дӯстам ки қаду басти ман кати зебаду хи як касам набидам ки май албатта ин калоноямон шумо ин тараф ин хел гӯед анамин якти дигаш ҳамон вазбин мешавад. аз 100 кило зиёд шуд. чандта задан дар кор? Чандта задан дар кор? Масалан, агар 8 та занед, фикр мекунам 8 та занам. шумо хурсанд мешавед? мо хурсанд мешавем. агар бо 10 та кунед боз. агар 10 та занам тамошобин хурсанд мешавад. тамошобин хурсанд мешавад. марҳамат. дуруст аст ам хел? дуруст аст, марҳамат. метавонам ин хел капам ё ин хел? мешавад. анам ин хел. анам хелам? бале, меравем. барои қафаси сина. як, эҳтиёт. 3, 4, 5, 6, 8. бас фикр мекунам. 9. фикр мекунам 10 та шуд. 10. ман метавонам ки як кай дига ба хотири ки шумо мана даъват кардед 11. яти дига барои худам 12. ана инаша тестар кардан дар кор? акнун инаша тестар. ягон фосила бояд дам гирем. 5, 4, 3, 2, 1. рафтем. чандта? 12 та? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
12 фикр Яке мекунам دیگه برای شما аҳсан худатон ишқил ҳис мекунед بهترین шумо каме маро тарсондед ба кадом хотир ба он хотире ки бисёр вазбин ба хотири вазбинӣ бо шумо 12 маро пеҷро кардед мушкиле эҷод накард نه чиро худатон ҳис ما мекунед با اگر ممکن باشد با میتوانید ilova کنید илова یکی кунем در پیش مشقای دیگر هستن дар пеш машқҳои дигар ҳасту آره، ман фикр خودم برای мекунам مشق کردم. ман фикр мекунам як даври дигар бояд мо ижро кунем یک بار دیگر як бори дигар омода ҳастед باشه як лаҳза ман зам мекунам боз آه من برای صورتون برای شما قرصک میزنم асак накун ин масалан худаш 98 100 چند кило کیلو буд شد؟ мешавад тақрибан 106 кило 106 кило бале باشه 106 кило 12 تا метавонед 7 маротиба 6 маротиба иҷро кунед 6 تا бале نه که حتما یک تا برای شما хуб برای 7 دعوتتون ташаккур 1 2 3 4 5 6 фикр мекунам бас یک تا برای شما саломат бошед зуд иҷро мекунем ҳамун тамринро 5 10 сония истироҳат мекунем 4 нафас 3 2 5 4 3 2 1 2 3 4 5 6 7 8 фикр мекунам бас 9 норманди театр ва кино умеди султонзод дар ҳақиқат چی کردن мо аллакай Расти гап. ба мо маълум шуд قوت یک سال 2 سال در اون لحظه‌ای که ما مشق میکردیم همون قوت کمتر نمیرسد نه вале ман ба шумо об медиҳам яъне اوه تشکر чӣ хел تا қувват توانی تشنه رو سیر آب کن در مجالس خدمتی اعصاب аҳсан осос тез намӯш як қурт ду қурт آبم حساب کتی نوشیدن نکن آبم 10 بار نوشیدن نکن 12 بار об 13 маротиба сипос бисёр хуб иҷро кардед қавӣ будан بهترین ва биёед бинагони азиз суолҳо суҳбатҳоро дар тамрини дуюм оғоз мекунем ва бо қаҳрамони барномаи қавитан акнун мегузарем ба тамрини дуюми шоу барномаи қавитан шабакаи моро тарк накунед ҳамроҳи мо бошед бё. манаман хуб акнун тамрини аввалро шумо иҷро кардед ду давр خب акнун мегузарем ба تمرین نوبتی навбатӣ тамрини дуюми барномаи варзиши қавитан برم اینجا албатта инҷо ҳар хел тӯбҳои варзишӣ яъне лавозимотҳои варзишӣ аллакай омода ҳастанд ин бештар медонед ин бештар барои чобукӣ ғайёрӣ чусту чолокӣ ва хоб қавӣ будани бадан равона карда шудааст مخصوص برای من بود махсус барои шумо بعد میدونید یک چیز دیگر من این رو دیدم و شما خاطرهای کودکی من یک بار دیگر ورق زدیم در اون است کودک بودیم کوی خیلی бале як қолбозӣ будам ба фикрам қолбозӣ раст мекашидем چی بورکتی در درست. بالای چی میکشیدیم در این- زمینو بعد میرفتیم یک یک. دوست چه باوسو یک دوست زیادتر وقتی دخترو бозӣ بازی мекард میکردیم мо بازی меомадем زیادتر بازی دخترانه بود لیکن آها. خیلی که همونجا ما هم یا دعوت میشدیم یا خیرگی کردیم میرفتیم میرفتیم بازی میکردیم бозӣ кардем як мо одатан дар ҷараёни кӯдакӣ духтароро ғам медодем байни бозӣ қолбозию победабозӣ ба истифода мегуфтанд ту بعد бо قولتون میپارتیم айнан бисёр шумо хуб дарк кардед умедҷон мо ҳадафи мо аз он аст ки шумо имрӯз як маротибаи дигар маҳорати варзишиатонро ба ҳари мухлисон пешкаш гардонед чун шумо ҳунарманд ҳастед ба он хотире ки театр ин саҳнаи муқаддас аст гумон меравад ки ҳунармандон яъне чусту чолоку яъне ғайюру серҳаракат ҳастанд чун ба варзиш бештар тавъамӣ доранд Бале. шумо дар ин маврид чӣ гуфтанед بله باید همین طور هم باشه چون در صحنه مثلا ژانر ما مثلا در اونجا تو بازی میکنی در صحنه مثلا یک ساعت تو باید از یک نباشد ممکن 200 300 جمله رو تو باید برای تماشابین گویی برای تو نفس در کار است برای تو قوت در کار است бале از همین خاطر باید هنرمند اگر زیاد هم نباشه باید کم کم باید با ورزش машғул шавад از سوپ اگر این کارو کنه бисёр хуб аст. лаҳзои аз ҳама душвори варзиши шумо дар филмҳоятон
кадом лаҳза аст ки бештар дар хотир доред ки он ҷо масалан мисли каскадёр ба истилоҳ акун аз филмҳое ки мо бозӣ кардем намедонам хушбахтона бошад бадбахтона бошад ки ҳамун лаҳзае ки бояд каскадёр кунад ин лаҳзаҳо камтар буд лекин буд лаҳзае ки масалан дар филм бояд дави масалан бояд як баландиро бояд барои буд лаҳзае ки ман он вақт камтар ба варзиш сару кор доштам масалан як бор медавидам коргардон аз паси дурбин истода мегуфт ки стоп як бори дигар аз сар нашуд масалан унҷа дурбин ки нодуруст омад ба истилоҳ фокус мегӯянд ё чизи дигар нодуруст як бори дигар яъне се-чор бор вақте туро кор мефармонд кор мекардӣ дар он саҳна дар он саҳнае ки филм навбардорӣ мешавад баъд ҳак мекунӣ баъд аллакай нафас мегирад биёед як кор мекунем пас шумо дар барномаи варзиши қавитан ҳастед шумо қавитан ҳастед ду варзишгари касбӣ масалан мо тасаввур мекунем дар кино ҳастем дар синамо ман омадам шумо нақши манфӣ ман нақши мусбат ё баръакс мекун бошад биёед хай ман мусбат шумо манфӣ хоб мешавад чӣ кор бояд ман омадам масалан ман нафаҳмидам шумо варзишгаред ман дидам дар он толори варзишӣ ҳар рӯз ҳар шаб саҳару бегоҳ тамрин мекунед шумо ягон ман дигар хел хостам фаҳмонам ман фикр кардам ки шумо ман нарасонда то аллакай тарси дӯстам аз варзишгар дари ман ҳолам аллакай моро ба чашми кам намебин бисёр олӣ биё давом медиҳем хуб дар як намоишномае ки дар театр мо бозӣ мекунем чӣ ном дорад қиссаи ғамгину рангин аз рӯи асари устод турахон аҳмадхонов коргардон шодравон аҳмадшоҳ улфатшоев ҳунарманди мардумӣ ман дар он ҷа як нақши бозӣ мекунам сардора бозӣ мекунам баъд вақте ман пеши хонум мебиёям баъд бояд барои хонум ман бояд хонум маро интихоб кунад маъқул шад баъд ман онҷа ҳамин хеле як ваҷҳои варзишӣ доштам ки баъд меомадам хел баъд мешитам яъне бадан машқ мекардам ҳамин лаҳза бар ҳамун намоиш ҳам хеле хуб мехӯрд ки ҳамин тамошобин дар зал механдиданд баъд ҳар дафъа баъд аз ҳамун хандаҳои ҳавои мана илҳом меомад баъд бачаҳо мегуфтанд ки ту намоиш бозӣ мекунӣ ё меброи машқ кардасӣ ман аз тамошобин мерафтам ба тамошобин ки маъқул мешуд баъд ҳамин машқҳои ман ки мефорид баъд ман давом додан мегирифтам баъд лаҳзае мешуд ки масалан ман мехостам ки як та мезадам аллакай аз зал дуюмаша мезадам аз зал хале 3-400 нафар одам бо як овоз мегуфтанд 300 маротиба 6-7-8 баъд то оне ки овози ваё пастар мешуд 15-16 баъд яке аз байн ҳамин хел реплика ҳаст тамошо мехе хай баса ки қоил карди шид биёд ҷони хел мекунем давоми ҳамин суҳбати бисёр самимиро баъд аз тамрини аввал мо боз давом медиҳем яъне умедҷони султонзод ба мо ҳаракатҳои дифоъкунандаро зарбаҳои ҳарбаҳои шарқиро ба мо пешкаш мегардонанд якҷо мо чӣ кор мекунем дар ама ба мутахассис шуд муроҷиат кардем қабул акнун омодаи иҷрои тамрин ҳастед омодаем мо чӣ кор мекунем чӣ кор бояд ин оби шумо аст як қатра мегузорем саломат бошед лекин баъд аз тамрин поёро мегузорем дасту ба поён тамрини аввали мо аллакай шумо огаҳӣ пайдо кардед 5 маротиба иҷро мекунем баъдан мегузорем омода ҳастед хуб рафтем 1 2 3 мерем 1 2 3 4 5 мехезем поёро гузоштем уда 5 маротиба рафтем 1 2 3 4 5 аз ин самт уда бошед меравем 1 2 3 4 5 аз ин ҷо шумо тӯбро ба зонуқат нишаста тӯбро бардошта зада ҳаво хуб бале ана ҳамун қолбозӣ бале зудтар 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 аз самт тӯбро мегузорем акнун аз он самт шумо ман аз ин самт акнун тӯбро аввал мегирем бале мепартоему самт боз ин самт меравем аз ин самт меравем воста меравем як маротиба дигар аз ин самт илҳом зиёди баъд омад зиёди баъд омад як бор рафтем 1 2 3 чӣ худотон нест мекунед хуб аст тӯбро мегузорем бад нест
чун як даври дигар моро интизор аст. Акун дар охир шумо як садо баровардед, ман фикр кардам ки Абдураби тамом. Лекин ҳоло тамом нест. Не, тамом нест. Ҳоло тамом нест. Тамом нест. Хай, марамат канӣ. Акун каме истироҳат кунем. Вай садои Абдураби тамом набуд. Вай садои Абдураби биё дам гирем камтар. Истироҳат кунем. Истироҳат кунем. Шуд. мо метавонем хеле оншинем. ин вақт гирад наш. Ин як навъи дигар. Хуб, Умедҷон, ташаккури зиёд, чун шумо дар тамрини аввал, дар даври аввали тамрини дуюми бароме варзиши қавитан, яъне маҳорати малакаи варзиши худро пешкаш гардонидед. Дар иҷрои тамрин чӣ гуна ба шумо монеа нагардид баъзе ҳаракатҳои ин тамрини дуюм? Як рости гап монеа гардид ба он хотир ки ман гӯем ки хато намекунам, гӯем ки 2-3 сол шуд ки ман умуман кам ба варзиш саркор дорам. Соли набудааст? 2-3 сол? Чун ба сафарҳои ҳунарӣ буд, коро буд. Инам баҳона шуда. Ман ҳар вақт барои худам ваъда метиҳам ки ман рӯзи душанбе машқ мекунам, не ки ваъда надодам ки душанбе кадом сол, кадом моҳ. яъне ки мехоҳам ки равам аз рӯзи душанбе ба машқ, не ки ҳар вақт сешанбе мешавад. Душанбе мешавад, пагош сешанбе мешавад, чоршанбе мешавад. Ам хе як мебини якшанбе шуд, бо меги пага душанбе пага меравам. Бо пага мебини ки бо намешавад. Дар ҳақиқат яъне ин корро кардан дар кор. Бинед душвор камтар буд ба он хотир ки гуфтам ки кам вай кардем тамрин, баъд ин гуна машқҳо барои ман як чизи нав буд. бале, албатта. Умедҷон, агар актёрӣ нею соҳаи варзишро интихоб мекардед, ба кадом навъи варзиш майл ҳастед? хоб бисёр саволи хуб. ин савола дар чанд барномаҳо барои ман додам ва ман ҳама вақт бисёр вақт як ҷавоб дорам, чун ман дар кӯдакиам зиёд ба футбол бисёр меҳру шавқи зиёд доштам. хоб дар як дастам бозӣ мекардам. баъд як варзиши дар баробари футбол варзиши доштаи ман ин гӯштингирӣ аст. Гӯштини миллӣ. хоб ҳама намуди гӯштина ман тамошо мекунам, чи гӯштини миллӣ бошад, тарзи озод бошад, чи юнону румӣ бошад, хоб чи ҷудо бошад. Лекин шумо худатон сохти баданатон мисли гӯштингиро. ман гӯштингири бақувват гузаштагим худ намедонам. Яам пинҳонӣ аст. Агар пинҳон набошад, кай шумо ин ҳолатро пай сар кардед? Дар кадом ман дар давраи мактабхониам ки ҳанӯз синфи 4 ё 5 будам, ман давоми қариб як сол мумкин зиёдтар машқ мекардам, тамрин мекардам. Намедонам чӣ сабаби шуд ки дигар бо меҳри футбол буд аз тарафи дигар. Ба футбол бо 1 сол 2 сол дигар. 1 сол дигар ман дар риштаи бокс машқ кардам. Чӣ нами каҷалагии бинии ман ки мебинед, ҳамин аз бокс шудааст. Шумо худ саропо варзиш. як тами хел зарбаи ногаҳонӣ ногаҳонӣ не вай чӣ буд? Шумо масалан хостед дифоъ кунед ки рост ба бини афтод. Не, вай дифоъ набуд. вай медонед чӣ буд? Масалан ман задам ба забони вай уклон буд. вай медонед чӣ хиёмат? вай ҳамроҳи ману нафаре ки бокс мекард, вай қадари боксиёи хуб набуд. ман боварӣ доштам ки мо вай мезанам. лекин медонед чӣ ман айби худам шуд. ва вақте ки мо масалан бокс кардем, баъд як лаҳзае ки ман бояд ҳамон уклоне кунам ку вай удара зад, занеда вай удара зад, ман бурдам ҳамхел. ман ҳамхел бурдам, ҳамхел зад. баъд як ҳамра доштам оне ки сачоқа мегирад, шамол метиҳад ку вай аз бини ман хун рафта истода ва ҳамраи ман механдада мегӯм комил ном дошт. комил ои хуни бини ман кардада механдада. вақте дар толори худам он буд, муаллими ман устоди шинохтае ки мавзуна чориваро тамрин медиҳад ки мирзо каримеш. мирзо карим вақте ман ба мирзо каримеш нигоҳ кардам, мирзо каримеш хе кард, яъне гуфт ки дар таърихи бокс вақте зарба мезанам ба ҷои дифоъ кунам, ба ҷои дифоъ кунам ман бурдам зарбаи баъд зарбаи тарафи мушташ бурдам ва ба русӣ двойной удар мегӯянд, яъне дубора зарбаи дубора буд. ҳам зарба ин тараф омад, бо ман зарба кати бурдам.
سه بار شد باور کنید تمام زندگی که قدرم نگذشته بود یا گیاش بودم نه که هم مرا در پیش نظرم یک لحظه دیدم. این بسیار خاطرهایی بسیار نیک صمیمی، خاطرهایی که سراپا خودشون ورزشگر. اومجون سلطانزاد شما اومده هستید даври дуюми тамрини дуюми бароме ва шиқавитан ҳамон ҳаракат ҳамон ҳаракатҳо такрор мешаванд. бойсур 1 2 3 омода бошед. меравем оста чапа нашавад боз 1 2 3 1 2 3 4 5 6 6 як дига барои шумо. меравем омода бошед 1 2 3 4 5 6 6 7 албатта меравем 1 2 3 4 5 6 хуб ин дафъа ман бояд мекунам ё шумо? шумо ки қаҳрамон ҳастед албатта бале албатта бештар сахттар зарба мезанед. бале албатта бале мегузорем. бисёр оли. акнун дар даст гирифта войсо меравем. албатта гузоштем як маротибаи дигар ин вазнин буд аст. хостед ки тубро ҳаво диҳед. ҷавониае ба ёд биёрем вақтои футбола ин вазнинтар будаст. ин 5 кило 10 кило. хуб мегузорем. маҳамад оҳиста мешидем. боз истироҳат. хуб нафас рост мекунем. чӣ хелис мекунем? беҳтарин аст. афсус ки каму машқ мекунем. бояд ҳамин корро бисёртар кунем. лекин аз баъди ин барнома ман ҳам барои шумо ҳам барои тамошобини азизам ваъда медиҳам ки ҳамин корро мекунам. чун аллакай вазнам зиёд шудааст. худам ҳис кардам. баъд медонед як вақт вазн зиёд шуд. ман ба бемории фишорбаландӣ гирифтор шудам. намедонам аз чӣ бошад. 24 соат мефаҳмед 24 соат ман фишорам баланд мешуд. 1 соат байн мемон ҳамон лаҳзае ки ман дору истеъмол мекардам. ба назди чанд табибо рафтам. бо ман суҳбат кард фаҳмид чӣ кораи даеми ҳамиша рӯз дар чӣ фикр ҳастӣ дар чӣ буд. баъд дар як коғаз навист. 2 дона дору навист ки доруе ки арзишаш хело маблағаш кам аст. 2 дору навист барои асаб. бод калон варзиш навист. бовар кунед. мегӯям ки ман давоми чанд моҳ ҳам хешидам фишорбаландӣ ҳамон кас дардам намебард. баъд ҳамон омадам хонаву аз субҳ аллакай ба мошин мешинам. фарзандома 2 та бачаам мегирифтам. ба боғи Иран гуфтем ку дар аввали барнома. ба боғи Иран аз субҳи саҳар аллакай медавидам дар ҳамон ҷо. ҳайози боға худато медонед чӣ ҳама шароитое ки агар одаме ки хоҳад машқ кардан ҳама шароито аст. унҷа ҳатто намо бояи варзишӣ ҳаст ҳамаш. баъд ҳамонҷа машқа сар кардам. ҳар субҳ ҳамроҳи унҷа бо дӯсто зиёд пайдо кардам. ҳар субҳ медавидем. бовар мекунед бе дору ман ҳамон 2 доруе ки навистам ҳамон доруя 2-3 бор истеъмол кардам. дигар накардам. бе дору ба воситаи варзиш. ман ҳунари хӯрокпазӣ дорам. чун рости гап як сол пеш ман дар як курси кӯтоҳмуддати ошпазиам хондам. соҳиби диплом ҳастам. хоб баъд ҳунари устогиам кам метонам. баъд ҳамон ҳунаре ки масалан аз санг месозанд ку не вай сангтарошӣ нест. ва медонед аз санг масалан аз санг ман метонам ки як масалан наворбардора аз санг дар хонаи девори дар хонаам аст. дар хонаам аст. ман наворбардора дар хонаам аз санг кардам. хоб унҷа ман ноинаи нур мепӯшам. чароғҳоро ман дар танаи девор кардам аз санг. мазайка ном дорад. дар хонаам кардам. дар уҷа рамзи театр аст. яъне 2 қабат аст. болояш рамзи театр аст. поинаш рамзи телевизиону филм.
اونجا نواربردار است خب نور و افکن است بعد یک رمزی چی رمزی تئاتر است و مسکری که یاتش میخیلی است که یاتش خنده یاتش چی دارد барномаи мо идома дорад тамрини сеюми шоу барномаи варзиши қавитан моро дар пеш интизор дошт мо дар толори албатта варзиши профит қарор дорем ин толори кикбокс аст تو از کجا فهمیدی که همین عیناً همین تولور انمی شب روز من بدار کار است برای شما برای چی گفت برای چی برای که من با نزدیکی با نورالله علیف یا سابقه داریم در دبی خودی نورالله علیف در ورزش چی اومختا بله بعد فقط نورالله علیف در UFC برآمد میکنه من در KFC KFC اونجا خودم فهمم لیکن بیاید شما ما فکرم شوخی کردید و بیاید جدی گپ میزنید شما لیکن یک اشاره کرده بودید که من همراه نورالله علیف سابقه رقابت میکنید بله یعنی شما آماده میشوید آماده میشم باز ما تمرین آخرانی برنامه ورزشی قویتن رجوع میکنیم و در جریان همزمان برنامه ما در همین به اصطلاح گروشهایی که اویزان هستند همون ضربه های پنهانی که با نورالله علیف باید با همش هم نشان نمیتیم که نورالله علیف ما را تماشا کنه بعد آموزد و چیزای وای مرا نگون عزیز انتظار باشید بعد از تمرین آخرانی شو برنامه ورزشی قویتن ما همراه умаҷони султонзод зарбаҳои махфӣ ро дида мегузорем чунки рақобати сабқати ҷадиди нурулло алиев бу умаҷони султонзод аст хоб рафтем бале зонҳоро мегузорем гузоштем бале масалан 5 мартиба бо дасти рост 5 мартиба бо дасти чап мешавад 10 мартиба баъдан боз идома медиҳем бо дасти хоб 1 2 3 меравем 1 2 1 2 1 2 6 7 8 9 10 акун меравем 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 беҷистем акнун пойҳоро ба самти пеш ва ба самти ах ва зуд ба пушт хоб меравем шумо ҷамъ кардед خونه ما میرویم گفتید ما خیلی خونه میرویم نره اینجا دام میگیریم دام نه دام نمیگیریم پایو رو میگذاریم بله مداستید اکنون دست رو با پشت 3 مرتبه 1 2 3 دو تا دیگر 4 این مشق چی نام داره؟ این مشق اکاردیون اکاردیون مامانم اکاردیون شد شکل آواز نه اکاردیون مامانم میکشی جمع میکنی که در جریان الهام اومد دو تمرین دیگر ایروا کردم بهترین کرده در آینده میتونه دیگر کارتون نکنی الهام نبیاد الهام اومدنش در کار نیست نه ممکن با دیگران نکنه چون ممکن که دیگران قوت نکنه نه که من اومدم که باید دو مشق دیگه اگر ایلوه کنه نه که بفی هم ایروزش در بس در برنامه آینده لیکن بیاید همون ضربه ها رو یک بار همراهی چون شما همراهی در دبی نورالله علیف سبقت دارید ما ورزشگران حرفه‌ای از رشته‌های بوکس مثلا از رشته‌های یک حربه‌های شرقی اومیخته از جودو مثلا تیمور رحیمов سامان محمدبеков از بوکس بهادر عثمانов خب از بانوان شویره زулқарнаева از دیگر نوع‌های ورزشی یعنی نازنا چوریева البته یعنی شما نیز در خطر این ورزشگران حرفه‌ای کسبی آماده هستید که رقابت کنید سبقت کنید دیگر فکر میکنم بحث نیست اکنون اویستا میخیزیم از جوی اویستا بله خب اویستا با پای شروری با پای اویستا یک مرتبه شما از این طرف یک مرتبه دیگر میرویم با پای بله میرویم یک مرتبه دیگر
این برعکس شد. این برعکس اومد. این همه پای من یک قوه کشش دارد که برعکس این طرف میکشد. من اگر زنم کو تو در حال نمیافتی. نورلم اینا دونا ممکن که 3 روز پس افتاد، ممکن 4 روز پس افتاد. بعد از همین خیلی استفاده دارد. تشکر زیاد. با همین ягони азиз барномаро ба анҷом мерасонем. бо телевизиони варзиш ва бо барномаи варзиши қавитан бимонед. хайр, то барномаҳои дигар. Саломат бошед.